Есть 4 сыра. Есть чикен барбекю, есть пепперони по-деревенски, маргарита. Нурбеки 25 сола ҳоло бо забони русӣ озодона суҳбат мекунад. Вақте аввалин бор ба Москав омад, 17 сола буд ва ҳамагӣ ду калима салому ташаккурро медонист. Волидайн аз ҳам ҷудо шуда буданд ва модараш 4 фарзандро дар танҳоӣ ба воя мерасонд. Нурбек он замон дар синфи 8 мехонд ва тасмим гирифт мактабро тарк кардаву ба модараш ки дар Москав кор мекард кӯмак намояд. бисёр душвор буд. Ман умуман забони русиро намедонистам. Мардуми маҳаллӣ маро масхара мекарданд ва аксар вақт дашном медоданд. Ман дар ҷавоб лабханд мезадам ва корамро идома медодам, чун намефаҳмидам ки онҳо чӣ мегӯянд. Яке аз дӯстонам ба наздам омада гуфт ки чаро вақте туро дашном медиҳанд ту табассум мекунӣ. Ҳоло вақте ба ёд меорам аламам мекунад. Нурбек аввал роҳрӯб буд ва сипас дар сохтумон мардикорӣ мекард. Ӯ мегӯяд гоҳе мешуд ки бо шиками гурусна хоб мерафт. Аммо мушкили асосияш дар он буд ки ҳамчун ноболиғ ҳаққи кор кардан надошт ва маҷбур буд пинҳонӣ кор кунад то ба дасти пулис наафтад. Аммо рӯзе ӯро боздошт карданд. Он замон ман роҳрӯб будам ва дар кӯчаҳо барф тоза мекардам. Пулис омадаву маро ба шуъба бурд. Дар он ҷо муайян карданд ки ман ҳанӯз 18 сола нестам ва ба боздоштгоҳи кӯдакона дар канори Москав фиристоданд. Дар он ҷо 1 ҳафта мондам. Танҳо баъди 1 ҳафта ба ман телефон доданд. Ман ба модарам занг задам. Баъдан ӯ омада маро аз боздоштгоҳ бо худ бурд. Пожалуйста, ваш пицца. 5 соли пеш бо машварати ҳамватанонаш Нурбек дар тарабхонае ба ҳайси таҳвилгари питса ба кор даромад. Ин муҳоҷири қирғизистонӣ ҳамарӯза аз соати 10 субҳ то 10 шаб бо дучархаи барқиаш дар кӯчаҳои марказии Москав давр мезанад. корам ба ман писанд аст. Дар кӯча ҳавои тоза ва борам ҳам вазнин нест. ҳамарӯза тақрибан 50 километр роҳро тай мекунам. муштариён гуногунанд. баъзеҳо мутакаббиру бадхоҳанд. нафарони нармдил низ ҳастанд. ҳатто аз 50 то 500 рубл чойпулӣ медиҳанд. Нурбек зодгоҳашро хеле пазмон шудааст. ӯ дар Қирғизистон 7 соли пеш будааст. барои каме таскин додани фироқидурӣ дар пушти дучархааш парчами ватанашро гузоштааст. 2 рӯзи пеш дар ҳавои боронӣ парчам ифлос шуд. чун дастмол надоштам онро бо остини болопӯши сафедам тоза кардам. дар ин ҳангом як роҳгузари рус аз наздам мегузашт ва аз ин корам ҳайрон шуда пурсид ки чаро либосамро чиркин мекунам. ман дар ҷавоб гуфтам бигзор либосам ифлос шавад, аммо парчами ватанам бояд ҳамеша тоза бошад. ӯ ба ин ҳарфи ман кафкӯбӣ кард. Нурбек дақиқ намедонад кай ба ватан бармегардад. ҳамаи маошашро то ҳанӯз ба модараш мефиристад. онҳо барои харидани хона дар Бишкек маблағ пасандоз мекунанд.